қадамҳои худ роҳи зиндагиро мегузоранд. ман мехостам аввалан аз номи ҳамаи шумо меҳмонои азиз боварии комил дорам ки дӯстҳои беҳтарину наздиктарин пешу табор ёро дӯстҳои аросу домод ҳастед ки ташриф овардед. аз номи ҳамаи шумо, аз номи аҳли санъат, наворбардорони имрӯза, аросу домод, ҳардуи шуморо, бародари гиромӣ Назирҷон, домоди азиз, ароси нозанин Фарзонахон, бо ин рӯзи ҷашни висолатон самимона табрик мегӯям. муборак бошад. ин рӯзи хурсандию таърихӣ. дер боз интизор будем, дер боз албатта. пироҳани тоёна асфи бахт муборак шавад. шумо ки ҳарду қадамҳои худ дар роҳи зиндагӣ ва мегузоред, мо дуо мекунем. дар ин рӯзи хурсандии шумо ният мекунем ки бигзор роҳатон дар зиндагӣ ҳамчун барфи зимистон сафед бошад. тамоми лаззаҳои беҳтарин, тамоми шириниҳои зиндагӣ насиби ҳардуи шумо гардад. зиндагӣ ва дӯстони ҳамдигар бошед ки хушбахтона зиндагӣ карда беҳтарин хушбахттарин оилая ҳардуи шумо Назирҷон, Фарзонахон барпо кунед, бунёд кунед. албатта ин хушбахтии хонадони шумо мегардад.